ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳама шумо хуб ҳастед. бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. 6 январи соли 2024 $100 баробар ба 1094 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1165 сомонӣ. бародару хоҳаро, аз шумо хоҳиш дар дили видеоята лайк бимонед, ба канали мо подписа накунед, дастатон дард намекунад ёки чирикотон намешкунад. фақат як дастгирӣ фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 119 сомону 50 дирҳамай. иншоалло ки минбаъд мо ба шумо хушхабар метиҳем, барои ки соли 2024 дуромад. хеле вақт шуда ин бора хабар надодастем. просто шумо дастгириро фаромӯш накунед ва видеоҳои моро ҳама рӯза тамошо карда мегиред. касое ки дар Қазоқистон ҳастен, 1000 тенгаи пули Қазоқистон баробар ба 23 сомону 83 дирҳами тоҷикӣ мебошад. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 1000 лираи туркӣ бо курси тоҷикӣ бо пули мо ва шумо баробар ба 377 сомонӣ. хотиррасон мекунем. ҳатман касое ки меҳмон мешед, тугмачаи подписатсияро биҷиқен, шитоби ҳамарӯза наворҳои моро тамошо кунед. агар ба касое ки пули Ӯзбекистон лозимай, мо ира просто так монагием. 50000 сомони Ӯзбекистон баробар ба 44 сомонию 35 дирҳами тоҷикӣ мебошад. ва ҳамчунин касое ки дар юан ҳастен, кору фаъолият доред, агар ба шумо муҳим боша, муҳим набоша, бигзаронед мураваш тоби 100 юан баробар ба 151 сомонӣ. ин буд хабари имрӯза. умедворам шумо моро дастгирӣ мекунед, наворҳои моро интизор ҳастед. хулоси гап, даши интизори дигар наворҳо бошед. худоҳафиз то наворҳои оянда. пока.